галаи уштур дар талу теппаҳои кӯҳистон саҳнаи наву нодире дар бахши чорвопарварии тоҷикистон аст. Парвариш ва тиҷорати уштурро дар Тоҷикистон масъулони шабакаи мағозаҳои олами гӯшт марбут ба ширкати Симсим аз 2 сол ба ин тараф роҳандозӣ карданд. ин тиҷорати ба қавли онҳо нозук ва ба иқлими Тоҷикистон начандон мувофиқро ба хотири рушди як бахши дигар дар самти парвариши чорво рӯи даст гирифтаанд. дар ҳақиқат ин ҳайвон нисбат ба дигар ҳайвонҳои гов, бузу ҳамино фарқ мекунад. чунки бо ин ранги тӯбчае. дар ҳамин вақте ки бароҳо гиё меравад, ҷои хас боша шӯида меравад. агар лой боша падида меравад. ин ниҳоят эҳтиёт талаб мекунад. ба хӯроки ин асосан хорай, хорои ҳархелае. як хора то агар хӯрда ҳамон хора ҳал накунад, дуюм хора намехӯрад. барои ҳамин ин ҳам чанондонаш мушкилтарай, ҳам нигоҳубиниш мушкилтарай. эҳтиёт талаб мекунад. аксари уштурҳои ин гала чорвои ҷавон аст. Уштурбачаҳоро барои парвариш аз Қазоқистон мехаранд. ҳар уштури парваришшуда ҳоло аз 10 то 15 ҳазор сомонӣ қимат дорад. дар чорабиниҳои варзишӣ маънаи мавсими баҳорида аз ин сар чорвое ки ғайриоддӣ ҳаст барои ҷоизаҳои мусобиқаҳо гузошта мешавад. аслан харидоронаш ҳам чунинҳоянд ва ин намуди чорворо барои қурбонӣ барои иди қурбон ҳам барои қурбонӣ харидорӣ мекунанд. уштурпарварон мегӯянд гӯшт ва шири уштур дар миёни мардуми Тоҷикистон ба сифати давогӣ низ маъруф аст, зеро ғизои уштур аз дигар навъи чорвои калон фарқ мекунад. дар ин минтақа қариб хор зиёд ино таъмин мекунанд. ҳозираш хӯрдаи истон таъмин мекунанд. қариб ки ино алаф намехӯранд, хор мехӯранд. хорашон хорай. хор алаф ҳам нест, ёфт намешавад, лекин хӯроки асошон хорай. уштурпарварон мегӯянд ба фарқ аз дигар намуди чорво барои нигоҳубини уштурҳо дар фасли зимистон оғилхона то ҳарорати зарурӣ гарм карда мешавад, зеро ин чорвои гармидӯст ҳавои сардро таҳаммул намекунад. ҳоло дар галаи уштурҳои ширкати Симсим ҳудуди 50 сар парвариш мешавад. дар тӯли 2 соли ахир ҳудуди 300 сар уштур ба Тоҷикистон ворид ва парвариш карда пешниҳоди муштариён намудаанд.